бо эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар кишвар зиндагии сокинони деҳоти дурдасти ноҳияи Дарвоз ҳам комилан дигаргун гаштааст. Дар маркази ҷамоати деҳоти Саѓирдашти ноҳияи мазкур бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони мактаб барои 640 нафар хонанда дар назар аст, ки дорои толори варзишӣ барои 700 нафар мебошад. Ин мактаб бояд то ҷашни 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода шавад. ба ҷуз ин, бо дастгирии дирексияи сохтмонии дастгоҳи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи Камчак сохтмони мактаб барои 80 нафар хонанда дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. امروز ما خیلی افتخارمندیم که در جماعت ساغیرداشت کارهای آبادانی به انجام رسیده ایستادند. مؤسسه تحصیلات میانه رقم 29 سال 1984 ساخته شده بود. بنای مؤسسه رقم 29 در حالت صدموی دچار داشت. بنای نو از ماه ایول ساختمانش سر شده ایستاده است. بنای ما از 7 صنفخانه عبارت می باشد. дар деҳаи кӯҳкак ва Кулумбаи Боло низ мактаби таҳсилоти умумӣ аз нав ба тариқи замонавӣ таъмир гардида пурра ба истифода дода шуданд. роҳҳои маркази деҳаи Сайдон бо кӯмак ва сарпарастии мардони саховатпеша ҳамвор ва бо қуму рек таъмир гардида роҳи иловагӣ кушода шудааст, ки рафту омади мардуми маҳаллиро осон менамояд. дар деҳаи Кулумбаи поён бо сарпарастии Саймиддин Абдурахмонов пули мошингузар аз болои руди сари об сохта ба истифода дода шуд, ки рафту омади сокинони маҳаллиро ба маркази ҷамоат ва ноҳия осон гардонид. дар рӯзҳои ҷашнҳои давлатӣ дар маркази ҷамоати деҳоти Саѓирдашт бо сарпарастии сармоягузорони ватаниву хориҷӣ ҳамоми замонавӣ бо тамоми шароитҳои имрӯза ба истифода дода шуд, ки он аз мағоза, кошонаи ҳусн, сартарошхона иборат буда. дар он зиёда аз 10-11 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин мегарданд. дар се деҳоти ҷамоати Саѓирдашт бо кӯмаки марди саховатпеша Саидхоҷа Шарипов обхона кушода шуд, ки мардуми маҳаллиро бо оби тозаи ошомиданӣ ва полизӣ таъмин менамоянд. дар маркази ҷамоати деҳоти Саѓирдашт бо сарпарастии ин марди саховатманд новаҳо, қубурҳои обгузар аз нав пурра иваз гардида мавриди истифода қарор дода шуданд. дар маҷмӯъ дар солҳои истиқлолият ҷамоати деҳоти Сағирдашт рушд намуда мардум зиндагии орому осуда дошта баҳри ободии ватани азизамон кору зиндагӣ доранд.